Марай дур мебинам хешу таборо бояд боинатам ки мешавад илон ором бояд флаги сурху сафеди сабза бардорум баъди задани зарба ояндада ҳама ҷанговарои ки тоҷикам. Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне Knockout TG қарор доред ва мо дар бораи муҳорибаи Ҷастин Гейҷи тоҷик Фазлиддин Обидов гап мезанем. ва пеш аз сарчаи видеоролик дӯстон аз шумо хоҳиш мекунам ки лайку комментария қати моро дастгирӣ кунед, чунки бе лайку комментария YouTube видеоҳои моро пешкаш тамошобинон намекунад. Лайка нокаут карда бошед, мо сар мекунем. муҳорибаи Ҷастин Гейҷи тоҷикира яъне Фазлиддина ёд карда будем, ӯ бармегардад. Фазлиддин Обидов формадай иншоаллоҳ тайёрӣ десай хайнам ва фикрам ҳаматон медонед уже 4 моҳ 3-4 моҳ шуд уже збордай тайёрӣ десай ози насиб боша рӯзи 10 шаҳри Минск мепарем. ҳам акнун расман санаи 14 ноябр дар шаҳри Мински Беларусия Фазлиддин Обидов бар зидди Андрей Агусто барои камарбанди Open FC дар вазни сабук набард мекунад. Рекорди касби Фазлиддин 6-1 ва ӯ клуби Тим Баёновро муаррифӣ мекунад. Рекорди касби Андрей Агусто яъне рақиби ӯ бошад 11-2 ва аз намуди варзиши муайтай ва ҷиу-ҷитсу соҳиби камарбанди сиёҳ мебошад. Хотиррасон мекунем ки Фазлиддин Обидов тӯли 3-4 моҳ дар кемпи пурра ё омодагии пурра қарор дошт ва машқу тамрин кардагиай. Ба Гейҷи тоҷик Фазлиддин ғалаба ва соҳиби камарбанд шудана орзумандам. Дӯстон, шумо чӣ фикр доред? Оё Гейҷи тоҷика дастгирӣ мекунед ё не? ҷавобтонро ҳатман дар таги ҳамин видео нависед. ва дӯстон, мехоҳам ба диққати шумо расонам ки агар ҳамин видео 1000 лайк бигирад, мо промои Гейҷи тоҷика пешкаши шумо мекунем. ай шумо танҳо лайк мондан. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардед. хабарҳои нав ба нава интизор бошед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаштон мекунем. то хабарҳои нав.